Ассалому алайкум дӯстони азиз. Мехостам як чизи муҳиме ба шумо бирасонам ки аз рӯзи 14 август дар Москва тафтишоти муҳоҷирот сар мешавад. Ҳам Росгвардия ва ҳам полис бисёри баъд аллакай тафтиш мекунанд нафарҳое ки ҳуҷҷатҳошон дуруст нест, камтар бигарден дар кӯчаҳо ва дар он ҷоҳое ки массове скопление мигрантҳо ҳастанд, дар ҳамун ҷо ҳам рафта тафтиш мекунанд. Аз он ҷойҳо кам-кам кушодтар зиндагӣ кунен гуфти гапҳо. Ва нафарҳое ки мада савол менависен, сабр кунен, ман ай поён ҷавоб дода боло мебурам. Шумо ягон савола менависен, як рӯз мегузарад, ман ҷавоб наметиҳам, аломати савол мемонен, чӣ баъд ҷавоб наметӣ гуфта. Вале ман ҷавоб додастам, ай бари поён ҷавоб метиҳам. Ман оҳиста як рӯза қариб 30-40 кас менависам. Ман ҳамун 30-40 каса ба зур рӯз педа мекунам дар ҷавоб додаанда, чунки як ҷавоб метиҳи бо қати вай разговор далши мерава, 10 савол дига метиҳа. Ҳатман ба ёру дӯстои худ партоен, хабардор шаванд, эҳтиёт кунанд ки аз рӯзи 14 сар мешавад тафтишот. Худованд нигаҳбон.